агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 23 май соли 2024 аз анҷоми тафтиши пешакии парвандаи як корманди милитсияи ноҳияи Қубодиён хабар дод ки аз як сокин 66 000 сомонӣ ё тақрибан $6000 пора гирифтааст. бино иттилои маркази матбуоти агентӣ, дар натиҷаи гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шуд ки Давлатзода дар вазифаи нозири минтақавии шӯъбачаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Қубодиён кору фаъолият намуда, дар давраи фаъолияти корияш қасдан бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр моҳи октябри соли 2023 бо роҳи фиреб ба боварии Шаҳрванд А даромада, аз ном бурда бо баҳонаи сафарбар намудани набирааш ба хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои давлатӣ маблағи 66 000 сомонӣ талаб кардааст. Земнан Давлатзода медонист ки ваколати сафарбар намудани шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ ба ҳайати захираҳои давлатиро надорад, вале дидаву дониста ҳамон вақт аз Шаҳрванд А маблағи 66 000 сомониро гирифта ба манфиати номбурда ягон амали муайянро иҷро накардааст ва маблағҳои гирифташударо ба эҳтиёҷоти шахсияш сарф кард. Ба ин тариқ тасарруф кардааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Давлатзода бо моддаи 240 қисми 3 банди А кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, он баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ба суд ирсол гардидааст ва ӯ бар асоси ин банди қонун ҷаримаи ҳангуфт ва ё то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. худи Давлатзода ё наздиконаш барои шарҳи ин қазия дастрас нестанд, вале таҷрибаи додгоҳҳои Тоҷикистон нишон медиҳад ки аксари кормандони давлатие ки парвандаҳояшон бо иттиҳоми қаллобӣ ҷамъу бас